Ассалому алейкум тамошобинон ва шунавандагони азиз, мавзӯъ имрӯзаи мо хосиятҳои шифобахшии лимӯ мебошад. Ба канал обуна шавед, ба видео лайк монед ва ба дӯстонатон ин видеоро равон созед. Ватани лимӯ Осиё буда дар шакли худрӯй инкишоф меёбад. Дар асри 10 арабҳо онро аз Осиё ба Фаластин ва аз он ҷо салибдорон ба Италия оварданд. Дар Тоҷикистон лимӯ асосан дар водии Вахш парвариш мегардад. Меваи лимӯ дар тиб васеъ истифода мегардад. Хусусиятҳои шифобахшии лимӯ аз давраҳои қадим барои мардум маълум буд ва онро барои бисёр намудҳои бемориҳо истифода мебурданд. Абумансури Муваффақ овардааст, ки лимӯ даҳонро хушбӯй, меъдаро қавӣ, ба диққи нафас фоида дорад. Озах, доғи кунҷидак ва зардии чашмро нест менамояд. Тухмдони меваашро барои муолиҷаи бавосир яъне ки геморрой, баргашро барои хушбӯй намудани даҳон ва равғане ки аз донаҳо ва пӯсти лимӯ ҷудо карда мешавад, онро барои шифои фалаҷ, заифии бадан тавсия медиҳад. Амирдавлат бошад навиштааст, ки беҳтарин лимӯ онест, ки зарду ҳаҷман калон бошад. Лимӯи турш доғҳои рӯйро пок ва агар афшурдаашро ба чашм чаконед, онро равшану ҷилодор мекунад. Пӯсташ сабзиши ришро метезонад, тапиши дилро мӯътадил мекунад. Ширааш ташнагиро шикаста, қайро боз медорад. Лимӯ меъдаро пурқувват ва ҳазми ғизоро метезонад. хосияти киҷаронӣ дорад. таъсири манфии лимӯро қанду асал нест месозанд. Муҳаммад Ҳусайни Шерозӣ лимӯро барои муолиҷаи сарчархак, омосҳои гармии гулӯ ва дилзанӣ фармудааст. Дар тиби мардумӣ лимӯро барои бемории ҷигар, зардпарвин, талхадон ва роҳи талхагузар, илтиҳоби пардаи луъоби меъда, дардҳои гурда, санги гурда, никрис, тарбо истифода мебаранд. Шираи лимӯро инчунин барои муолиҷаи атеросклероз, заъфи дил, санги гурда фармуда мешавад. Лимӯро инчунин дар ороиши рӯй кор мебаранд. Оби онро барои мулоиму сафед намудани пӯсти рӯй ва табобати доғи рӯй истифода мебаранд. Равғани атри лимӯ дорои хусусиятҳои бактериякушӣ ва зидди оксидӣ, зидди илтиҳобӣ, зидди ихтилоҷӣ, табшиканӣ, зидди склерозӣ ва пешобронӣ дошта, мубодилаи чарбиҳоро ба танзим медарорад, яъне ки мубодилаи онҳоро тез мекунад. Он барои муолиҷаи сили шуш, санги талхадону гурда, атеросклероз, диабети қанд, илтиҳоби ғадуди зери меъда, камхунӣ дармон мешавад. Лимӯ аз ҷиҳати таркибаш аз витаминҳои П ва С бой мебошад. барои мустаҳкам намудани девори рагҳои хунгард нақши калонро иҷро мекунад. муайян карда шудааст, ки деворҳои рагҳои хунгард аз қабати ҳуҷайраҳои дарунӣ сохта шудаанд. ба маводи ширешмонанд бо номи сементи интерселюларӣ мустаҳкам карда мешаванд. барои дар буния синтез намудани ин мавод витаминҳои П ва С хело ҳам зарур мебошанд. лимӯ чун доруи хунбанд, табшикан, рӯҳафзо, зидди илтиҳобӣ ва барои паст намудани фишори баланди хун низ истифода мегардад. дар тиби муосир онро ба бемороне ки дар бунияшон витамини С ва Б кам аст пешниҳод мекунанд. шираи лимӯро барои муолиҷаи касалиҳои узвҳои ҳозима, доғи кунҷидак истифода мебаранд. ба беморони гирифтори илтиҳоби пардаи луъоби меъда яъне ки гастрит ва захми меъдаи рӯдаи 12 ангушта ки он бо зиёд ҳосилшавии шираи меъда мегузарад, истеъмоли лимӯ қатъиян манъ аст. истифодаи лимӯ дар ғизо, масалан меваи лимӯро дар шаклу тару тоза истеъмол мекунанд. дар шароити хона ва саноати хӯрокворӣ аз лимӯ шарбат, мураббо, нӯшоба, чой тайёр мекунанд.
равғани эфириашро дар саноати хӯрокворӣ ва дорусозӣ барои хуштаъму хушбӯй сохтани ғизову доруҳо истифода бурда мешавад. Шираи лимӯ барои муолиҷаи санги талхадон, атеросклероз, бемориҳои дил, муолиҷаи илтиҳоби талхадон ва гепатити музмин тавсия дода мешавад. ин буд каме маълумот дар мавзӯи хусусиятҳои шифобахшии лимӯ. мо худо хоҳад дар видеоҳои оянда нақша дорем боз хусусиятҳои дигари лимӯро як видеои дигар сохта барои шумо пешниҳод кунем. Ба канал обуна шавед, ба видео лайк монед, хусусиятҳои шифобахшии дигари лимӯро донед ва комментария нависед ва канали моро ба дигар дӯстонатон, хешу ақрабои худ тавсия диҳед, то ки аудиторияи мо васеъ шавад. шунавандагони ана ҳамин хусусиятҳои шифобахшии меваю растаниҳо зиёд шавад, то он ки мо чизе ки истеъмол мекунем бояд донем ки онҳо ба организми мо чӣ нафъ расонида метавонанд, чӣ фоида расонида метавонанд. барои ана ҳамин тамоми дӯстон, ёру хешу ақрабои худро ба канал даъват намоед ва ҳатман обуна шавед. саодатманду хонаобод бошед. худованд дар паноҳаш мову шуморо нигаҳбон бошад.